нерӯгоҳи барқии Роғун давоми соли ҷорӣ новобаста аз таъмиру тармим ва ҷараён доштани корҳои сохтмонӣ ба андозаи 862 миллион киловатт-соат нерӯи барқ истеҳсол намуд. Дар ин бора ба гурӯҳи кормандони воситаҳои ахбори омма мутахассисони нерӯгоҳ хабар доданд. Ҳоло дар Роғун ду агрегат фаъолияти босамар дорад. Яке соли 2018 ва дигаре соли 2019 ба истифода дода шуд. Аз оғози ба истифода додани агрегат нерӯгоҳи барқии обии Роғун 7,8 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ истеҳсол намуда ба системаи энергетикии ҷумҳурӣ интиқол додааст. дар натиҷаи баланд гардидани сатҳи оби обанбор ба андозаи аз 1100 боло мо бо иваз намудани шарфҳои корӣ ки иқтидори нерӯгоҳро аз 200 мегаватт ба 400 мегаватт баланд бардошта метавонем. дигар қисматҳои корӣ дар гидроагентҳои чоруму сеюм дуюм аллакай қисматҳои кории сохтмонӣ як қисмат ба анҷом расонда шудааст. дар гидроагенти якум бошад то ба андозаи сатҳи 948 корҳои сохтмонӣ оварда расонда шудааст. зонуқубури танҳо зонуқубуру конуси гидроагенти якум дар ҷояш васл насб карда нашудааст ва дигар гидроагентҳо бошанд айни ҳол ҳамаш васл насб карда шуданд ва дар оянда мо метавонем ки дар солҳои 2025-26 бо баланд бардоштани нерӯи бо баланд бардоштани сатҳи оби обанбор нерӯи барқи истеҳсолшавандаро боз ҳам бисёртар ба системаи ягонаи энергетикии ҷумҳурии Тоҷикистон интиқол диҳем. кормандони воситаҳои ахбори омма ба толори мошинҳои нерӯгоҳ рафтанд. Дарозии ин толор 221 метр буда, бараш 21 метр аст. Баландии толори мошинҳо 70 метрро ташкил мекунад. Дар оянда дар ин толор 6 агрегат пурра ба истифода дода мешавад. иқтидори умумии нерӯгоҳи барқии истеҳсолшаванда 3780 мегаваттро ташкил медиҳад. ҳоло мутахассисон аз тамоми минтақаҳои кишвар ва хориҷӣ ҷалб гардиданд то кор босифат ва бомаром ҷараён гирад. айни ҳол дар нерӯгоҳ ду гидроагенти панҷуму шашум ду гидроагенти муваққатӣ кору фаъолият доранд ки нерӯи барқи истеҳсолшавандаи ҳар ду гидроагентҳо 137 мегаваттӣ мебошад. дар давоми соли ҷорӣ зиёда аз 890 миллион киловатт-соат нерӯгоҳи барқии обии Роғун истеҳсол намудааст ва аз давраи ба истифода додан бошад нерӯгоҳи барқии обии Роғун зиёда аз 7,8 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ истеҳсол ва ба системаи энергетикии ҷумҳурии Тоҷикистон интиқол дода шудааст. шароити кору фаъолият барои кормандон фароҳам оварда шуданд. чунин тавре ки дар айни ҳол мо дида истодем, соати кории кормандон 7 соата ва 8 соата мебошад ва ин чунин тариқи баставӣ бо ҷалби кормандони оперативӣ тариқи шабонарӯзӣ ҳам кору фаъолияти кормандон бевосита дар ин ҷо рафта истодааст ва хурду хӯроки яквақта, яъне ки хӯроки нисфирӯзӣ ба кормандоне ки тариқи 7 соата 8 соата кор мекунанд дода мешаванд. шӯъбаи металл. ин шӯъба пурра бо асбобҳои замонавӣ муҷаҳҳаз гардидааст. дар ин ҷо металлҳоро аз озмоиш мегузаронанд. дар шӯъбаи металл беш аз 500 таҷҳизоти замонавӣ муҷаҳҳаз гардидааст то сатҳу сифати металлҳову таҷҳизот ба таври зарурӣ санҷида ва ба истифода пешниҳод карда шавад. ғафсии оҳан, қабати оҳан, рангҳои молидашуда ва дигар аз таркиби онро месанҷанд. агар маҳсулоти ташхисшуда ба меъёр ва талабот ҷавобгӯ нашавад, ҳатман онро бармегардонанд ва истифода намекунанд. хеле ки шумо мебинед шӯъбаи металл бо тамоми асбобҳои замонавӣ муҷаҳҳаз гардонда шудааст. озмоишгоҳи марказӣ зиёда аз 500 асбобҳое ки лавозим ҳаст муҷаҳҳаз гардонда шудааст. айни ҳол шумо асбобое ки барои дарсҳои кафшерӣ санҷиш карда мешавад, ғавсии оҳанро, инчунин сахтии оҳан, қабати ғавсӣ, рангҳои молидашуда, инчунин арматурое ки дида истодем дар тамоми ҷаҳон барориш карда намешавад. аз ин арматурро танҳо дар давлатҳои Хитой, Чин барориш карда мешавад. айни ҳол дар Осиёи марказӣ яке аз беҳтарин озмоишгоҳҳо аст. ҳамаи намуди санҷишҳоро мегзаранд. чи металл, чи бетон, цемент, бензин, ҳамааш.
рушди соҳаи энергетика ба тараққиёти мунтазами иқтисодии тоҷикистон хусусан дар самти татбиқи ҳадафи чоруми миллии саноати кунонӣ бо суръати кишвар нақши калидӣ мебозад. баъди пурра ба истифода додани нейрогоҳи барқии оби Роғун имкон аст ки дар кишвар даҳҳо корхонаҳои хурду бузурги саноати бунёд ва ҳазорҳо ҷойи нави корӣ таъсис дода шавад. дар лоиҳаи нейрогоҳи барқии оби Роғун бунёди толори мошинҳо ва биноҳои трансформаторҳо дар дили кӯҳ ва зери замин бунёд мешавад ва кор дар ин самт ҷараён дорад. дар толори мошинҳо агрегати 5 ва 6 нейрогоҳ ва дар бинои трансформаторҳо 2 бинои асосӣ васлу насб гардида дар истифода ҳастанд. васлу насби таҷҳизотҳои агрегатҳои минбаъда идома дорад. بسیار مرکب است، بسیار لایه مرکب است. لایه است که دنیای تسخیر کرده است. 90 کیلومتر نقب زیر زمین. ما همون یک فیلم داریم، همون نقبای زیر زمینه، همون مشتل زیر زمینه، تالار ماشین های. قلب های زیر زمین گفتگی است. در اون فیلم هم. قلب های زیر کوه. در میز زیر کوه هم قلب ها میتپن. قلب ها نور و استحصال میکنن. برای اون دیگه قلب‌های زیر کوه. هر کسی که از پاکستان، از هندوستان، از آمریکا، از دیگه جا همشون اینجا تجارت کرده هستن. ба гурӯҳи кормандони воситаҳои ахбори омма дар охири пресс-тур тоби Роғун воқеа ва одамон тақдим карда шуд. нейрогоҳи барқии оби Роғун пуриқтидортарин иншооти силсила нейрогоҳҳои рӯдивахш аст ва иборат аз 6 агрегат. тавонои ҳар кадом 600 мегаваттро ташкил медиҳад. Роғун бо иқтидори 3600 мегаватт беш аз 17000 миллиард киловатт-соат дар сол барқ истеҳсол мекунад. он калонтарин нейрогоҳ на танҳо дар дохили ҷумҳурии Тоҷикистон, балки дар минтақа ба ҳисоб меравад. гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар. عقیده‌های جناب والی است.